Ассалому алайкум бародарои ҷон, созин хубин, саломатитон хубе? Бародарои ҷон, ҳама каса подписатсия мекунем, лайкро фаромӯш намекунем ва ҳатман видеоро падилитсия мекунем. Ва чӣ хеле ки гуфтум бародарои ҷон, имрӯз 1 июл соат 10:51 ба вақти Москва ва 12:51 ба вақти Тоҷикистон. бародарои ҷон, чӣ хеле ки гуфтум программаи Convey Plus бародарои як программи оддияй, просто хулосатонро бинависем, программа дуруст нишон мета ё намета, фикротонро бинависем. Ва бародарои ҷон, 1000 рубл дар ҳамин программа чӣ хеле ки ман гуфтам 188 сомон, доллар бошад 19.41, евро бошад 18.55. ва ногуфта намонад бародарои ҷон, дар банкҳои Тоҷикистон бошад 1000 рубл имрӯз 1.77 сомон аст бародарои ҷон. Бонки Миллии Тоҷикистон, бонки Эсхати Алифбонк, Спитамин бонк, аввалин бонки молиявии хурд, Ҳумо, бонки Байналмилалии Тоҷикистон, Газпромирбонк, Коммерсбонки Тоҷикистон ва Душанбе-Сити Олион бонк. Ҳама банкҳода бародарои ҷон 1000 рубл 177 сомон аст. бародарои ҷон, подписатсия ва лайкро фаромӯш намекунем. талакончи канала дар якум мемонем ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.